ҳабибӣ ки ҳоло ба майдон меояд ҳарифи халилизода хоҳад шуд. аммо вақт инро нишон медиҳад, биёед таваҷҷӯҳ мекунем ки ин гуфтаҳо то чӣ андоза ҳақиқат доранд ё на. маҳмадамин эрназаров, ин варзишигари шаҳру ноҳияҳои тобеи марказ аст ва муҳаммадшариф наҷмиддинов паҳлавони шаҳри душанбе аслан ин варзишгари хилъати кабуддошта зодаи ноҳияи файзобод аст. ин ҳам чемпиони ҷаҳон дар миёни наврасон соли 2019 ин унвонро ба даст овард дар шаҳри тошканди ҷумҳурии ӯзбекистон ва ин паҳлавон ҳам донишҷӯи донишкадаи тарбияи ҷисмонии тоҷикистон аст ки истиқболи ӯ ҳам бисёр дар сатҳи баланд дар ҳамин маҳзани ҳунар дар донишкада баргузор гардид ва хотирот ҳам аллакай хеле нек боқӣ мондааст. таҳти роҳбари Рауф ҳукуматов тамрин мекунад, бисёр ҳам ҷасораташ, ҷуръаташ, бибинед ҳаракатҳое ки чӣ гуна ҳарифро бозикунон ба ҳар тарафе ки хоҳад ҳаво медиҳад. воқеан ҳам истеъдодаш фавқулода аст. ман фикр мекунам ки акнун нирӯсанҷии ду чемпиони ҷаҳон дар риштаи самбо ана ҳамин чеҳра муҳаммадшариф наҷмиддинов ва баъдан боз ҳам субҳиддин халилзода дар даври дуюми рақобатҳои вазни 73 кило воқеан ҳам пуршиддат мешавад. бисёр як лаҳзаи дигар ҳам ҳаракатҳо хеле хубанд, аммо ба ҳамон матлаб мақсади ниҳоии худ ноил намегардад. чӣ гуфта метавонед дар иҷрои амалкарди паҳлавони хилъати кабуддошта? ҳоло бибинед, ҳатто довароне ки дар майдон интизори ин лаҳзае ҳастанд ки як бори дигар бибинанд то чӣ андоза ин паҳлавон яъне ба кӣ боҳогузорӣ кунанд. ва ин варзишгари хилъати сафеддошта гумон дошт ки чемпиони ҷаҳонро ӯ афтонидааст, ҳолон ки аз ҷониби ин варзишгар аст. андаке ин ифодаи он аст ки аз ҳамон нозукиҳои гӯшини ҷудо воқиф нестанд. бархе аз паҳлавононе ки инҷо мебинем гоҳ-гоҳ бо ҳамон амру ишораҳои дигар эътироз ки мекунанд, ин гоҳ нигаронии мухлиси ашадиро ҳам ба миён меорад ки чӣ гуна ин варзишгар бархурдор нест. ин ҳаракат ҳам ба огоҳӣ хеле наздикӣ дорад. бояд ин корро худи довар ҳам албатта мадди аввал гузорад. алиҷон, ин мушкилоте ки имрӯз боз дар ҷудои мо ҳаст, доварони мо хеле гузашт мекунанд дар мусобиқаи ҷумҳуриявӣ. инҷо бояд хеле серталаб буд. бибин инҷо огоҳӣ дод, яъне вақте ки паҳлавони мо дар мусобиқаи байналмилалӣ меравад ба хатогиҳои зиёд роҳ медиҳад, барои он ки мо аз ӯ инҷо талаб намекунем. яъне вақте дар чемпионати тоҷикистон мо серталаб бошем, ҳатмӣ паҳлавон нисбати худ серталаб мешавад. ӯ меомӯзад нозикҳои гӯштинро ки яъне ба хатогиҳои ҷиддӣ роҳ надиҳад ки боиси гирифтани огоҳӣ шавад. барои ҳаминам инҷо мо мебинем ки дар бисёр ҳолатҳо паҳлавонони мо бартарӣ доранд нисбат ба паҳлавонони дигар кишварҳо, вале онҳо дар ҳамон ҳолатҳое ки яъне чанд сония мондааст ва ӯ метавонад чемпион бошад, дар ҳама ҳолат ба хатогӣ роҳ медиҳад ва як огоҳӣ ҳарифро ғолиби мусобиқа мекунад. тақдири нерӯсанҷӣ тақдири заҳмати 5 соларо ҳал мекунад. ба ин бисёр бояд ҷиддӣ рафтор кард. Назаров ҳоло Маҳмадамин ҷуръату тавонаш танҳо дар ҳамон ҳолатҳои дифоиест, аммо инҷо ҳам бидуни муболиға ҳаракати Маҳмадшариф Наҷмиддинов ба ҳамон имтиёзи арзанда сазовор буд. намедонад ки майдонро нигоҳ кунад ё минбари болоро ки чӣ ҳаракат ва чӣ гуна сурат гирифт ин ҳолат. ҷои шубҳа нест, бародари азиз Элназаров. шумо бо паҳлавони хеле шӯҳратёр, чемпиони ҷаҳон дар миёни наврасон дар соли сипари гардида Муҳаммадшариф Наҷмиддинов рақобат кардед. ин бояд барои шумо ифтихор бошад. ман як лаҳзаи ҷолибро ба ёд меорам. яъне як паҳлавон буд, Қандов. он вақтҳо ман дар ҳайати дастаи мунтахаб бо зиндаёд Саимуни Раҳимов фаъолият мекардам. баъд мо дар шаҳри Ивано-Франковски, Россия дар мусобиқа. инҷо ҳолатҳои бисёр ҳам зебо аст ки маъзарат мехоҳам ки ман як каме аз мавзӯи шумо дуртар меравам.
ва шумо тамошо кунед, воқеан хело ин паҳлавон зебо ин ҳунарро иҷро карданд. баъдан яъне ин سعید رحمان بیگوف دوباره درجه جمهوریوی حالا به میدان میبراید. دوستانی عزیز، بدون گفتگو، بدون شبهه، این رقابت مرکزی میدان امروزه رقابت فینالی پیش از مسابقات گوییم اگر اشتباه هم نمیکنیم، چون که دو تن پهلوان برومند، دو چمپیون جهان در گوشین سامبو میان نورسان حالا در میدان رقابت دارند. واقعا هم صبح‌الدین خلیلزاده حالا محمد شریف نجمیدینوف آگاهی گرفت. محمد شریف نجمیدینوف هم سال سپری گردیده گفتیم که در شهر تاشکند میان جوانان برنده مدال طلا چمپیونی عنوان چمپیون جهان را سزاوار گردید و صبح‌الدین خلیلزاده در میان نورسان 4 سال قبل این پهلوان از شهر راغون است، خلعت سفید داشته و پهلوان ناحیه فیض‌آباد با خلعت کبود، اما فعالیتشان الان در شهر دوشنبه اند و هر دو هم از دسته دوشنبه اصلا تربیت گیرنده باز همون مکتب های ورزشی شهر راغون و ناحیه فیض‌آبادند. هر دو محمد شریف این مراتبه هم یک توجه کرد برای پرتافتی نیمه چپی حریف، اما کامیاب نشد و بسیار هم کارشناسان با آن نظر بودند که آن همین دو تن پهلوان اشتراکی مرحله نهایی خواهند شد. اما اینها چون در همان مراسم قرعه کشی که البته باز هم در زیرگروه هر دو هم در زیرگروه بی قرار داشتند، از این نقطه نظر بعد پیروزی اولشان البته با هم دیدار انجام میدهند. خلیلزاده حالا باز چون گفتیم محمد شریف نجمیدینوف تحت رهبری رؤوف حکومتوف مشق میکند و مربی صبح‌الدین خلیلزاده این عزت خداییوف است. رؤوف حکومتوف محمد شریف نجمیدینوف را سال سپری گردیده آماده کرد و به عنوان قهرمانی دست یافتنش زحمت‌های بیشتری مربی هم بود. صورت افزایی آمادگی جسمانی قوی پهلوانی خلعت کبود داشته خوب به نظر می رسد که صبح‌الدین هم آگاهی گرفته لکه. بسیار هم یک اصول سر کتف رو با جرأتانه آغاز کرد، اما برای رؤوف این مقبول نبود. اصول سر کتف رو با این ترتیب اجرا انجام نمیدهند. قیافه‌اش همین رو میگوید. برای این کار باید البته گریبان سر یاسین حریف را داشتن، بعداً حرکت‌های ضروری را در روند مبارزه با صورت افزایی انجام دادن لازم است. نه، صبح‌الدین خود در اجرای عمل بود، این نتیجه نیست. البته بعضی حالت‌ها هم الکی اسلوب معلوم می شود که سامبو چی اند. صبح‌الدین که این کار حالا آغاز کرد در گوشین سامبو بیشترین عمل‌ها در حالت راست بودن اجرا می‌گردند. مته صبح‌الدین حالت را باز هم مرکب‌تر می‌سازد. بس را مرکب‌تر می‌سازد برادرها. بله، داور هم این را خوب احساس می‌کند. شیدای دوم را گرفت. اوه، محمد شریف باز هم حرکتش اگر دست اگر همین دست یا کوتاه‌ترین آستین را کوتاه‌تر دارد در اجرای این اصول سر کتف الکی پهلوان خود هم از گم کردن موازنت به تخته پوش می‌افتد. با صورت که اجرا میکند البته اندکی نگرانی ها اینجا هست. باز دوباره همین حالت حرکتی باز هم پهلوان خلعت کبود داشته اینجا ثمرآور انجام نیافت.
камарбандро дуруст кунед. Саид Раҳмон Беков ишора мекунад ба ҷаҳон паҳлавони хилати кабудошта. оғоз мекунад ва худ ба шикам меафтад. ин ҳам нигаронӣ аст. аз якдигар имтиёз гирифтан барои ҳарду ҳам гарон аст. баростӣ финали пеш аз муҳлат. баростӣ ҳолати буғӣ кардан на ҷараён надорад. иззат худоев акнун ба субҳиддин халилзода тавсия медиҳад ки ҷиддитар бошед. боз ҳам усули сари киф, боз ҳам дубора раванди мубориза, боз ҳам ана ҳамон нигарониҳои Рауф, боз ҳам талоши бештари Маҳмадшариф Наҷмиддинов ва боз ҳам бенатиҷа. фикр мекунам тақдири ин рақобат ҳам ба монанди ана ҳамон гуфтаҳои пешина ки шояд бо силсилашидоҳо ҳалли худро пайдо созад. агар фишори Маҳмадшариф дар муқовимати Субҳиддин боз ҳам бештар ҷараён гирад. дар 8, 7, 6 аллакай сонияҳои хеле башумор. маълум аст акнун кор ба имтиёзи тиллоӣ рафта расид. барости бисёр ҳам ҳарду ҷавони бо истеъдод, бо маҳорат, бисёр ҳам паҳлавонони хубанд. ҳарду мо аз ин ду варзишгар умедҳои бештар дорем, на танҳо дар ҷудо, бештар дар самбо, ки ҳарду унвони қаҳрамони ҷаҳонро яке дар миёни наврасон қабланд, дигаре дар миёни ҷавонон шарафёб шуданд. Субҳиддин як кӯшиш ё руҷӯъ барои амали навбатӣ кард, аммо аз ин амалҳо хеле хуб Маҳмадшариф воқиф аст. Наҷмиддинов ин маротиба ҳам вазари бидуни гуфтугӯ вазари кор анҷом ёфт. Рауф аз ҷои бархост ва дақиқ ин лаҳзаро интизор буд. Рауф медонист ки дар муқовимати Субҳиддин талош кардани шогирдаш кори саҳлу оддӣ нест ва бисёр ҳам ба мушкилӣ Наҷмиддинов дар вақти изофа имтиёзи тиллоиро ба даст овард ва ба даври баъдӣ рохат гирифт. дар рақобати чорякниҳоӣ албатта ӯ бо Тошев қувва меозмояд. фикр мекунам ки барои Наҷмиддин дигар касе садди роҳаш шудан наметавонад, на дар рақобати чорякниҳоӣ ва на дар рисинҷиҳои нимманиҳоӣ. ин фикри ман аст. агар пайваста бо мо бошед шоҳид хоҳем шуд ки ин ҳақиқати воқеӣ дорад ё на. бисёр ин ҷавони барруманд аст, паҳлавони ояндадор аст. бубинед аз чӣ ҳолат чӣ лаҳзаро ба вуҷуд оварда, аз чӣ ҳолат чӣ фурсатро ба миён овард. бубинед инҷо ҳам пою ҳам даст ҳаракати хеле хуб карду Рауф ҳам ҳатто боз ҳам ҳолати ба тахтапӯш ҳам ба вуҷуд омад, аммо Саидҷон аз ин варта раҳо ёфта тавонист. ва бо ҳамин тартиб чемпиони ҷаҳон дар гӯштини қазокураш Наврӯз Каримзод ба вохӯрии нимманиҳоӣ баромад. акнун Муҳаммад Тошев ва боз Муҳаммад Иқбол Тошев бо ҳамроҳии Маҳмадшариф Наҷмиддинов ҳоло рақобатро оғоз карданд. ҷуфти дуюми вохӯриҳои 4-1 ниҳоӣ. ғолиби ин рақобат бо Наврӯзи Каримзод дар вохӯрии нимманиҳоӣ албатта мубориза мебарад. ҷаҳонпаҳлавон хилъати сафед дорад, бисёр ҳам як руҷӯъ, як таваҷҷӯҳи дигар кард. Рауф Ҳукматов бисёр ҳам дилпураш баростӣ аз шогирди худ ки матонаташ ки дар мусобиқоти қаҳрамонии ҷаҳон дурахшид ва унвони шоистаро дар самбо ба даст овард миёни ҷавонон, имрӯз бояд ба осонӣ ин марҳилаҳоро пушти сар кунад
ва ин паҳлавонро албатта мо чун дар ибтидо ҳам гуфтем ки дар мусобиқоти имрӯза ҳамчун муддаии асосии медали тилло ба ҳисоб меравад. муҳаммад иқбол тошев руҷӯъ мекунад ҳоло барои дарёфти иштибоҳи ҳарифаш. Инҷо ҳам боз тошев дар ноҳияи масҷо як мактаби қавии Мирзо Ҳаким Умедовро ку гуфтем дар ибтидо ки пушти сар кард, баъдан ҳам ба Душанбешаҳр омад. ин донишҷӯ аст, аммо аз дастаи суғд баромад мекунад. ин Муҳаммад Ҷовид аст. Муҳаммад Ҷовид Умедов мураббии Муҳаммад Иқбол, паҳлавоне ки ҳоло ҳарду ҳам мубориза бурданд ва ҳарду ҳам шидо доранд. тошев Муҳаммад Иқбол варзишгаре ки фақат дифоъро ихтиёр кард ба ростӣ. баъдиёне ки Маҳмадшариф Наҷмиддинов чун ҳамлаҳояш афзун шуданд бештару пайваста. ай боз ҳам лаҳзаҳое ки дар ин раванд ҷустуҷӯ мекунад боз ҳам ҳолати партериро, аммо бояд дарк кунад худи Наҷмиддинов ки кадом усул, кадом самт, кадом роҳ, кадом ҳолат метавонад ки ҳарифро ба лаҳзаи тахтапӯш дорад ва чӣ гуна ин фурсатҳоро албатта истифода кунанд. қувва изофа хеле зиёд аз ҷониби Маҳмадшариф Наҷмиддинов ана ҳамин чеҳраи хилати кабуд дошта, аммо дар амалҳои парти дар рост будан, дар ҳолати росто ба ростӣ хеле фаъол аст, хеле зирак, ҳушёр. ана акнун боз ҳам тошев инҷо барояш мушкилӣ, барояш боз ҳам мураккабӣ пайваста зиёд мешавад. роҳи дигар надорад, чунки инҷо ҳам фишорҳои Маҳмадшариф Наҷмиддинов бидуни муболиға бояд зиёд бошад. бале акнун ҳамин Муҳаммад Иқбол гӯшӣ намегирад, шидои дуюмро ба ӯ довар ишора мекунад ва акнун агар ҳамин хел коркашол ёбад, ман фикр мекунам инҷо ки дар ин 2 дақиқа бояд Маҳмадшариф кори аз ин ҳам беҳтарро анҷом диҳад, аз ин ҳам ҷолибро, чунки бисёр ҳам маҳорати хуб дорад ва ҷавон аст, аммо ба ҳар нав истеъдоди хеле волояш дар идомаи рақобатҳо хуб ба назар мерасад ва акнун агар ҳамин фишорҳоро боз ҳам дучанд кунад, шояд боз ҳам Муҳаммад Иқбол боз ҳам шидо гирад. Маҳмадшариф Наҷмиддинов таваҷҷӯҳ мекунад ҳоло боз ҳам ба амали дигар, аммо боз дубора ана ҳамон хавфу хатарҳои зиёд шогирди Муҳаммад Ҷовидро дар пеш аст. ду шидо дорад. аллакай инро ҳам бинандаи закӣ мушоҳида кард ки зуд Муҳаммад Иқбол ба хатогӣ роҳ дода истодааст. бале 1 дақиқаю 4-3 камтар акнун вақт дар ихтиёр доранд. аз ин варзишгари деҳот ба ростӣ чемпиони ҷаҳон ягон имтиёз ситонида натавонист, гӯштӣ намегирад Маҳмадшариф Наҷмиддинов, ба ӯ ҳам шидои дуюмро доданд. опа ин акнун на лаҳзае ки боз ҳам таваққуф ба он амал буд. ин ҳолати дубора нишон додани ин мавридро мебинем. шояд ҳамон сонияе ки дар ихтиёр дошт. кани бубинем ки чӣ ҳолат амал аст. таваққуфе инҷо ҳам мавриди назар набуд. бале бародари азиз, ин амал аст, бояд чунин бошад. бубинем дубора чӣ гуна ҳолати хеле ҳам ҷолиб бидуни ист. чӣ ҳолат? бале ва зари амал ҳаст. акнун боз ҳам Маҳмадшариф руҷӯъ мекунад. бубинед дар ин рардиф ҳам боз Муҳаммад Иқбол. тошев дар сабқати 4-1 ниҳоӣ қарор дорад. агар ҳамин лаҳза муваффақ мешуд, бо паҳлавони ҷаҳон, бо чемпиони ҷаҳон муқовимат кардану ғалаба ба даст овардан аз як деҳоти дурдасти оббурдони ноҳияи масҷоҳ воқеан ҳам барои паҳлавон ин шарафи бузург буд. аммо акнун 20 сонияи дигар дар ихтиёр дорад. Муҳаммад Иқбол
роҳи дигар надорад. Рауф ҳукумат ишора мекунад ба Наҷмиддинов ки саросима нашавед. акнун инҷо бале Муҳаммаҷовид Умедов ҳарчанд тавсия дод мураббиёни ҳарду тавсияҳо мухолифи фикри якдигаранд. бале 10 сония. ҳукуматов ба он қаноат аст ки Маҳмадшариф руҷӯъ накунад барои ҳамлаҳо. боз ҳам таваҷҷӯҳ мекунем ба як лаҳзаи андаке баҳсбарангезе ки қаблан мушоҳида кардем. довар ҳам инро собиткунанда аст бо ишораи худ. инҷо ҳатто агар зону оринҷам агар ба замин афтидани оринҷ дар замин ҳам агар мадди назар бошад, ҳатто амалкард ҳам инҷо бояд аз назар дур набошад. ба ҳамин хотир ана ҳамин партофте ки ташаккур ба Зиёддин Сафаров ба Фирӯз Бахтибегу ки зуд ба мо дар ҳамин раванд кӯмак мекунанд ва ҷолибтарин фурсатҳоро боз ҳам мавриди таҳлили довари дараҷаи олимпӣ Рамзӣ Шамиров, боз ҳам Фарҳод Раҳматуллоев ва боз чанд тани дигар Ризқиддин Раҷабов, Нурулло Лоиқов, чанд нафари мутахассисоне ки ҳоло дар як мис ҳамин лаҳзаро тамошо доранд. бароси ё чунон кун ё чунин ё чунон кун ё чунин. ман фикр мекунам ин лаҳзае ки албатта ҳамон оринҷи ҳариф агар такя бо дасташ ҳам дар ҳолати зарури бетаваҷҷӯҳ мекунем. бори дигар Маҳмадшариф ибтидо сари кис руҷӯъ кард. боз ҳам дар раванди мубориза Муҳаммад Иқбол худ ҳаракат кард. Муҳаммад Иқбол ҳаракат кард ва дар инҷо ягон натиҷае ба бор наовард заҳматаш. бале ягон чӣ набуд. тамом вақт анҷом ёфт. акнун чемпиони ҷаҳон бо чемпиони ҷаҳони рӯ месанҷад. бо Каримзод Наврӯз чемпиони ҷаҳон дар қазоқкураш ва ин паҳлавон дар гӯштини самбо Наҷмиддинов Маҳмадшариф ду чемпиони ҷаҳон дар намудҳои мухталифи гӯштин дар вохӯрии ниманиҳоӣ бо ҳам диддор анҷом хоҳанд дод. ҳоло боз акнун ду ҷуфти дигар барои иштирок дар марҳилаи ниманиҳоӣ талош мекунанд. ин ҳамон ҷолибтарин фурсат буд. ин ҳамон лаҳзаи натиҷабахши Маҳмадшариф Наҷмиддинов буд ки ба вазари баҳогузорӣ гардид. паҳлавони ҷаҳон бояд ба майдон бароянд. инҳо яке дар гӯштини қазоқкураш ана ҳамин Наврӯз, дигаре дар гӯштини самбо Муҳаммадшариф Наҷмиддинов. таваҷҷӯҳ мекунем. акнун бибинед ду устози воқеан гӯштин чемпиони ҷаҳон он фарқ надорад аз кадом намуди гӯштин аст. ба ҳар сурат чемпиони ҷаҳон ин чемпиони ҷаҳон аст. он нафаре аст ки мактаби бузурги ҳамон намудро гузаштааст. барои ҳаминам фикр мекунам ин ду паҳлавон бояд ҳунари воло нишон диҳанд ва бо ҳунари худ хотири мо шуморо шод гардонанд. бибинед вазари Наҷмиддинов аст ки хелам осторожно ишора кард Рауф Ҳукуматов аз ҳамон ишораи суханаш ки ҳамин аст. эҳтиёт кунед. ва бисёр ҳам фикр мекунам дар ин лаҳза Наврӯз хуб ҳуҷумро хуб оғоз кард. аммо хеле ба ғайрат аст Наврӯз, хеле ба ғайрат аст ва хеле ҳам эҳсос мекунад, яъне ҳарифро дард мекунад. ин Фаррух нишастааст, дар ҳақиқат ҳам бисёр ҳам сабқати ҷолиб ҳоло идома дорад миёни намояндагони шаҳри Душанбе. фикр мекунам ин ду ба истилоҳ ду мактаб, яке яъне Рауф имрӯз ки мураббии дастаи мунтахаб аст ва мактаби Парвиз Собиров ки дар минтақаи 46 шаҳри Душанбе яке аз марказҳои асосии дзюдои мамлакат имрӯз ба шумор меравад ки беш аз шояд наздики 800 нафар дар вақти бисёр ҳам кӯтоҳ аллакай наврасону ҷавонон дар ин марказ тамрин мекунанд ки шидо ҳаст. бале як шидо аллакай Каримзод инҷо ҳоло не ба амал карде ки инҷо анҷом доданда ки
акнун ин фақат дар фурсати дифоъ кардани худ қарор дошт. албатта ин амал агар дубора ҳам такрор ёбад дигар бисёр босурат аст. бибинед чӣ хел ҳаракатҳо дорад, чӣ хел ҷаҳду кӯшишҳо дорад. гуфтем дар мо хусуси мухлиси ҳамин паҳлавон шудем. бароси бисёр ҳам зебо ҳунар инсонро зебо мекунад. инҷо бибинед алиҷон, вақте ки ин як бор нишаст, дуввум бор уно бояд нишон диҳад аз пушинад, вале афсӯс ки ҳамун чизе намерасад. ба ҳар сурат паҳлавони арзанда аст. ба ин бача ба ин паҳлавон бояд қоил шуд имрӯз ки ҳунари воло нишон медиҳад, вале чизе намерасад ба ин паҳлавон. пешпо, пушти по, Бале. ҳаракат, ин Бале. тараф, он самт, суратафзоӣ, Бале. ҷолибтарин, Аҳсан. мувозинат, Аҳсан. бисёр ҳам дар ана ҳаракатҳои ҳамин паҳлавон бисёр ҳам хуб дида мешавад. ҳарчанд ҳамаи онҳо натиҷабахш албатта анҷом Бале. намеёбанд. Не, аз 10 шояд яке ё шояд ҳеҷ. аммо дар маҷмӯъ 4 дақиқа бояд анамон ҳушёр, зирак, масъулиятшинос, ана ҳамин лаҳзаҳоро бояд хеле хуб дарк кунанд. боз ҳам ин бисёр муфид аст, муҳим аст барои ҳар фарде ки барои амалӣ кардани инҳо ин ба ин гуфтаҳо рост намеояд. барои ин чӣ бояд кард? барои ин як тамрину бештар Заҳмат. тамрину таҷрибаву дар маҷмӯъ ҳамеша рӯзи худро дар болои гилем гузаронед. 2 вақт тамринҳои пештару тавсияву чун гуфтем дар ин бора ки акнун аз ин худи Маҳмадшариф орин нест. бисёр ҳам хуб заҳмат мекашад ба ростӣ. маълум аст ки хело ин варзишгар заҳматкашин аст. бибинед ҳамаи заҳматҳои варзишгарро алиҷон вақте ки ӯ ғолиб меояд, инҷо бинед вазъияти бисёр ҳам нобоб буд ва бибинед аз ин вазъият боз воқеан паҳлавони серғайрат аст. бибинед мана интихоб кунанд, накун мураббиён интихоб кунанд, оно баста ҷои чандумро мегирад. ин нафаре аст ки метавонад ва агар бошад бигзор ҳамин паҳлавонро ба ҷудо баргардонанд бале ва дар гӯштини самбо ҳаст нафароне ки ҷойгузини ин паҳлавон бошад. бале бисёр ҳам ояндаи дурахшон дорад, бисёр ҳам чобук нерӯ, зирак қувват дорад. бубинед ҳар як ҳаракаташ новобаста аз оне ки натиҷа бахш ҳаст ё нест. бубинед ин тараф он самт ҳаракат, талош, масъулият, ҷиддият, ба кулли ана ҳамон 10 унсур, 10 омили асосии ана ҳамон пайдошавӣ мисли голи футбол шуда имрӯз. бибинед Бисёр. ҳамин қадар яъне ӯ аз имкониятҳо хуб истифода бурд ки мо ба ӯ аҳсан мегӯем. дар ҳақиқат ҳам бояд яъне ва сазовор аст. барости чун гуфтем ки бо шукрону ман фикрамро баён кардам, ҳарчанд ки дар ин ҷо шояд бинандаи закӣ албатта ба назари ман розӣ набошад ё эътироз ҳам дошта бошад. ман гуфтам ибтидо ки ҳамон бароси Шукронов ва Наҷмиддинов дар ҳамин вазн ин ду фарде ки барои медали тилло мубориза бурданашон ҳарду ҳам сазоворанд. аммо боз ҳам ҷиҳатҳои фарқкунандаи ана ҳамин ҷавони қашанги ноҳияи Файзобод ба ростӣ хеле фарқкунанда аст. аммо Шукронов ҳам як мактаби махсуси Федератсияи Россияро ҳам пушти сар кардааст. ин рақобат хеле ва хеле диданӣ хоҳад буд. акнун зад ва ба ҳайати мунтахаби ҷудои кишвар дар ҳамин вазн шомил хоҳад шуд. ана ин чеҳраи қашанг Муҳаммадшариф Наҷмиддинов, паҳлавоне ки воқеан ҳунараш дар мусобиқоти имсолаи ҷумҳурии Тоҷикистон хеле хуб дурахшида буд. ҳангоме ки бо наврӯз акнун имрӯз ҳам вақти наврӯз он қадар толеаш баландӣ накард, зери чанголи ана ҳамин паҳлавон қаблан қарор дошт ва дар ниҳоят ҳам ноком шуд. ин чеҳра довари дараҷаи байналмилалӣ Зариф Назриев аст. акнун ба муаррифии боз ҳам паҳлавони ҷаҳон мепардозем. Муҳаммадшариф Наҷмиддинов, варзишгаре ки дар мусобиқоти қаҳрамонии ҷаҳон миёни ҷавонон дар шаҳри Тошканд барандаи медали тилло шуд. донишҷӯи донишкадаи тарбияи ҷисмонии Тоҷикистон, абармарде ки имрӯз собит кард ки ин воқеан ҳам сазовор аст ва қадамҳояш ҳам алон хеле устуворанд. ва дар ибтидои гузориши худ дар даври аввал агар бинандаи ҳамешаи мо
و افرادی که محبت به گوشتین دارند واقعا هم بنده اشاره کردم که این چهره در فینال است و واقعا هر دو رو همچون توصیه دادیم و واقعا هم چنین شد و پهلوان ولایت مختار کوهستان بدخشان هم امروز همچون مدعی جایزه طلایی قائم شکرانов حالا برای ثابت کردن موقع خویش در میان همتایانش در این مسابقات باشکوه مبارزه را آغاز کرده اما بس بسیار هم لحظه بسیار هم فرصت مناسب بله بس چون گفتیم در این ردیف که حالا توقف بود یا چگونه جهان پهلوان پرتافت انجام داده قایم شکرانو بیا توجه میکنیم باری دیگر ابتدا هم باز جهان پهلوان بسیار حرکتی من فکر میکنم که امتیاز هست شاید من اشتباه کنم و شاید فکر من رو هم داور تواند که تقویت دهد انا همین لحظه خیلی مساعدت کننده خیلی جالبه که بله واقعا هم وزاری و اکنون باز هم نیروسنجی رو پهلوانان ادامه میدهند چگونه به این مرحله راه یافتن حتی برای ما امکان وقت هم امکانیت نیست که از صورت افزایی و جالبترین لحظه نیروسنجی باز برای بیننده ذکی معلومات بیشتر دهیم نجمیدینوف در زیر گروه بی شامل بود النظرف را در دور اول از دسته شهر و ناحیه‌های تابع مرکز شکست داد صبحالدین خلیلوف را در دور دوم مغلوب نمود در دور سوم محمد اقبال تاشف را شکست داد در دور چهارم نوروز کریمزاد را مغلوب کرد و این رقابت پنجم پهلوان خلعت سفید داشته در چمپیونات امساله مملکت است تحت رهبری رؤوف حکومت و تمرین میکند دوباره هم باز یک حرکت دیگر اما این مراتبه ثمر نآورد مهنت جهان پهلوان و در خصوص هنر و متانت قایم شکرانو میسازد گفت که الان دانشجوی دانشگاهی دولتی تاجیکستان است دانشگاه ملی تاجیکستان و تحت رهبری رستم نظرف در مجموعه در تالار ورزشی وستن تمرین میکند دست جهان پهلوان اندکی آسیب دیده است و میتواند رقابت را ادامه دهد به یاری تعجیلی طبی موصوف نیاز دارد ما باشیم در این جریان باز هم درباره شکرانو به شما معلومات بیشتر میدهیم چه حالتی رخ داد به توجه میکنیم در رفتی انا همین سبقه دست چپ حریف رو فشار آورد اندک آسیب هم دید محمد شریف نجمیدینوف اما اشاره میکند که آماده هستم که رقابت را ادامه دهم در خصوص شکرانوف ما گفتیم که این پهلوان هم اگر ما ابتدا این در زیرگروه دی رقابت را آغاز کرد اسایف را پهلوان دوشنبگی را مغلوب کرد در دوره اول بعدا قربان علی بازاروف را شکست داد در دوره دوم قایم در رقابت سوم علی باقیف را مغلوب کرد و در دوره چهارم باشد بهرالدین کریموف را دچار شکست نمود و حالا نیروسنجی پنجم خود را به مانند همتایش محمد شریف نجمیدینوف ادامه داده ایستاده است اما وزری را از دست داده است این پهلوان این مدعاست که ما درباره باز هم رشد مکتب ناحیه درواز حرف زنیم که این پهلوان هم از ناحیه درواز ابتدا هم تمرین ها را در کلوب وستنی درواز آغاز کرد و بعدا چون دانشجو شد به شهر دوشنبه آمد و در باشگاه وستن شهر دوشنبه به تمرین به ادامه دادن تمرین پرداخت و تحت راهبری رستم نظرف مشق ورزی میکند الان هم باز یک نگاه داور در رفت یک طرفه داشتن آگاهی به شکرانوف داده می شود گل حسین رو اگر پهلوانان خوب دانند
این فرزند انا همون پهلوانی شهرتیاری درواز است، گلحسین شکرانوف. پرتافت محمد شریف این هم وزری بود، وزری به ایپون تبدیل یافت. جهان پهلوان در این وزن واقعا هم هنرش افضلی کرد، متانتش خیلی خوب بود و دومین وزری رو هم به دست آورد و غلبه صف رو برایش اکنون تأمین کرد. انا همین فرصت لحظه خیلی مساعدی نجمیدینوف رو ما با هم دیدیم. اما اندکی باز هم داور اشاره میکند به نوار تکراری از کارگردان. البته اینجا باز هم خواهش میکنیم که توجه کنم در ابتدا که چگونه بهاگذاری بود یا نه. از آن ما باشد. البته اندکی باز هم دوباره ما میتوانیم که به این کنار هم رجوع کنیم. نجمیدینوف اصول سر کتف، حرکت نجمیدینوف بعدا هم در موردی بود. من فکر میکنم هست کتفش علاقه در زمین بود. اما باز این کار شد، بیکار کرده شد وزری دویم. شکرانوف حالا توجه میکند که باز هم به اصول سر کتف برایش اینجا تنها وزری لازم است که از این حالت رهایی یابد و موفق هم باشد. یک وزری تقدیر رقابت رو به نفع شکرانوف حل کردن نمیتواند. 1.5 دقیقه دیگر پهلوانان در اختیار دارند. مرحله نهایی وزن تا 73 کیلو رو ما تماشا داریم. باز هم محمد شریف نجمیدینوف رجوع میکند. دست پرور مکتب مهارت عالی ورزش شیدو با پهلوان ناحیه درواز، ورزشگری که چون گفتیم که گلحسین سالیان طولانی هم در میدانهای بانفوذترین تاجیکستان میدانداری میکرد و پهلوان مردمی بود. براستی نشانه از این مرد فروتن انا همین قایم است که الان در مرحله نهایی قرار دارد. و نیروسنجی گلحسین شکرانوف را با شیرعلی بازارов ما هرگز فراموش نمیکنیم که بسیار هم یک نیروسنجی خاطرمان و با سرعت و جالب و واقعا هم عبرت بخش بود که در آن زمان شیرعلی بازارov هم بسیار تاکتیکای خوبی گوشین جدا داشت و با آسانی غلبه به دست آورده توانست. شکرانوف هجوم میکند چون که میداند دیگر وقت نیست، امکانیت لحظه به لحظه محدود میشود، وقت سپری میگردد. کمتر از 1 دقیقه دیگر قایم شکرانوف از بالا داشتن برایش بسیار مساعد است. اما این را هم محمد شریف نجمیدینوف خوب میداند، ببینید خود را زود کنار میگذارد. البته در این ردیف که دست حریف از بالا داشتن که بسیار هم فرصتی مناسب است برای شکرانوف در عملی کردن 3 سمت، 3 حرکت، 3 کوششی مساعده کننده که باز هم اصولهای خاصی خود را دارد، در هم جدا و هم گوشتنی میدی، هم سامبو. حالتی راست بودن و فرصتی که بسیار قایم شکرانوف میخواست، اما با چنگال جهان پهلوان در افتاد. رها یافت و نجمیدینوف با همان امتیاز یگانه وزریش در جمهوری تاجیکستان یگانه شد و صاحب مدال طلا گردید و واقعا هم پهلوان جوان و امیدبخش در این مرحله سزاوار بود. هرچند ببینید احترام است، قایم اشاره میکند که واقعا هم شما سزاوارید، شما ارزنده اید، اما افضلی من با همون یک امتیاز وزری بود که در این رقابت البته برایم نصیب گردید. انا همین گفته ها را چون
дастфишорӣ кард ба китфи ҳарифу чунин баён намуд. ман аз номи муҳаммад шариф наҷмуддинов инҷо ҳам ишораашро андаке шарҳ додам. воқеан ҳам бубинед раванди мубориза нишон дод. ана ҳамин лаҳза буд вазари, ана ҳамин фурсат буд ки андаке баъз дар ибтидо бароси инҷо ҳам баҳси доварон ба миён омад, аммо ҳамон баҳогузории дақиқи банда ҳам иштибоҳ набуд. جای سیوم موزیکا جای سیوم در وزن تا 73 کیلوگرم توشو محمد اقبال ولایت سوخ. جای سیوم باقیف علی خطلان یک. муҳаммад иқбол тошев барандаи медали биринҷӣ гардид. али боқиев ҳам соҳиби медали биринҷӣ шуд. умед умаров директори ширкати сиёма ба ғолибони вазни то 73 кило ҷоизаҳоро тақдим медоранд. дар ба даст овардани медали нуқра ҳам ҳунари қоим шукроновро мо албатта аҳсану офарин мегӯем. ин варзишгар ҳам бисёр дар майдони имсолаи гӯштини ҷудо дурахшид ва ҷаҳонпаҳлавон миёни мунтахабҳои ҷавонони сайёра, паҳлавони шӯҳратёри кишвар муҳаммад шариф наҷмиддинов соҳиби медали тиллои вазни то 73 кило гардид. бо ҳамин тартиб чун гуфтем ки ин чаҳоргона дар майдони имрӯза дар миёни 32 нафар инҳо беҳтаринҳо буданд ва моз қоим шукронов воқеан ҳам ин паҳлавон имрӯз собит кард. фарзанди гулҳисайн шукронов паҳлавони собиқи ноҳияи дарвоз. ба ҳамон лаҳзаи охирин таваҷҷӯҳ мекунем ки чӣ гуна муҳаммад шариф наҷмиддинов ҳарифро дар як лаҳзаи мусоиду муносиб пайдо кард ва соҳиби вазаре шуд ва ҳамин вазари тақдири рақобати ниҳоиро ҳал кард.